уро аз ҳисоби намояндагии дипломатӣ ва дигар аз уҷаҳо сертификат барои донистани забони русӣ. Салом тамошобинони канали Сомониён ТЖ. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, як информатсияи нав ки ба муҳоҷирон тааллуқ дорад ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Айни ҳол ҳамин нафарҳое ки мара тамошо кардесен, агар шумо бихоҳем ба нархи 10 сомонӣ соҳиби S-класс бишавен, комментарияро бибинен, номери WhatsApp закрепит кардагиай, ҳамура сахранит кунен ва дар WhatsApp-аш салом бинависонен, ҳамаи информатсия барои шумо мерава. 70 дона падарка насиби ҳар яки шумо мебошад. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Акнун муҳоҷирон барои надонистани забони русӣ ҳам аз қаламрави Федератсияи Русия депортатсия карда мешаванд. Пешниҳод мешавад ки агар сертификат, яъне ки гувоҳинома гирифтани муҳоҷирон дар бораи донистани забони русӣ ғайриҳаққонӣ эътироф гардад, ӯ аз ҳисоби худаш хориҷ карда шавад. Ин лоиҳаи қонунро намояндагони ҳизби либерал-демократии Федератсияи Русия пешниҳод карданд. дар ин бора Российская газета хабар медиҳад. Шарҳ дода мешавад ки агар ин шахс барои баргаштан пул надошта бошад, ӯро аз ҳисоби намояндагии дипломатӣ ё муассисаи консулгарии кишваре ки шаҳрвандии он давлатро дорад ихроҷ мекунанд. аввалан дар ҳолате ки сертификат вақте ки дастрас карда мешавад ва сертификат ғайриҳаққонӣ эътироф карда ки шуд ва забони русиро хуб ки надонанд, агар дар ин ҳолат ӯ шаҳрванд бояд ки аз ҳисоби худаш, яъне ки ба пули худаш билет харида аз Федератсияи Русия хориҷ карда шавад, яъне депортатсия карда шавад. ва дар ҳолате мешавад ки мисол маблағ надошта бошад, агар аз ҷониби намояндагии консулгарӣ ана ҳамун давлате ки шаҳрвандиро дорад бояд ки баргардонида шавад. гуфта мешавад ки танҳо мутахассисони зарурии оянд ки забон ва таърихи кишварро омӯхтанд, изҳор доштанд. онҳое ки бо роҳи фиреб омаданд, мехоҳанд ба ҷинояткорӣ машғул шаванд ё ҳуҷҷатҳоро хариданд, бояд фавран бехарҷ аз бюҷети мо хориҷ карда шаванд. яъне ки дар ин ҷо гуфта шуд ки ҳар як нафаре ки ба Федератсияи Русия сафар мекунад, хуб забони русиро бояд ки омӯхта бошад ва фарҳангу таърихи тамаддуни Федератсияи Русияро тасаввурот ва маълумот дошта бошад. одамое ки ба роҳи ғайриқонунӣ ворид шудагӣ ҳастанд ё ки ҳуҷҷатҳои қалбакӣ кардагӣ ҳастанд ба худшона метавонанд ки ба хоҳиши худшон аз қаламрави Русия берун буброянд. чунки ҳар як нафаре ки дар кадом давлате ки қарор дошта бошад, аввалин дараҷа бояд ки қонун ва қоидаҳои ӯ давлата риоя кунад. ҳар як ҳуҷҷате ки лозимӣ мебошад барои шаҳрванди хориҷӣ дар Федератсияи Русия бояд ки он ҳуҷҷатҳо дастрас кардагӣ бошанд. ва дар мавзӯи гирифтани сертификат айни ҳол худтон медонед ки назоратҳо пурзур шудагиай, ҷойҳое ки муқаррар кардагиянд, донишгоҳҳое ки муқаррар кардагиянд танҳо аз ҳамун ҷоҳо сертификат дода мешавад. корхонаҳое ки ғайри давлатӣ буд ва ё ҳамаш аз байн рафтанд ва дигар аз уҷаҳо сертификат барои донистани забони русӣ дода намешавад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. агар нафарҳое ки бихоҳед ба границаи Қазоқистон сафар кунен, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен, аз номи мо муроҷиат кунен ва қатиш суҳбат кунен, маслиҳатҳо ки туғрӣ гирифт, баъд метавонед барои иваз кардани ҳуҷҷатҳои худтон ба границаи Қазоқистон сафар бикунед. абдураҳмонов нависонда: ассалому алайкум ака, ман ҳама документҳоро дорам, ду бор аз автобус штраф гирифтам, лекин аплатит кардам штрафа. мада дар вақти патенти нав патент гирим да проблема мешавад ё ин ки не? агар ки зиёда аз 2 тамеши дар 1 сол мақсад мушкилӣ бидак, вале то 2 тара ягон мушкилӣ шиданаш номумкин аст. розиқзода нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, меган дар Россия дигар муҳоҷирон дар корхонаҳои давлатӣ ба патент кор карда наметавонанд, рост бошад? қариб ки ягон 1 ҳафта пеш мо дар ҳамин мавзӯъ видео карда будем ва шаҳрҳое ки кору фаъолияти муҳоҷирора бо патент манъ кардагиай мо гап зада будем. ҳамин видеомона будем тамошо кунед, дар ин мавзӯъ гап зада будем. бархе аз шаҳрҳое ки қарор бировардагӣ ҳастанд дар ҳамун ҷаҳо мумкин нест. як кас нависондае ки 1 моҳа хизмат чанд сумай? нафарҳое ки мехоҳанд хизмати алтернативӣ анҷом диҳанд бо пардохт кардани 54 000 сомонӣ дар муддати 1 моҳ метавонед ки ваени билет дастрас кунед. неъматулло нависонда: ассалому алайкум, илтимос ҷавоб диҳед, ба номон кадоме ай заватая карона қарз гирифтаед, чӣ хел кунем фаҳмем, куҷо муроҷиат кунем? барои проверка кардан аз ҳама ҷои хуб, аз ҳама ҷои боварӣ шуғли аҳолӣ мебошад.
ҳамонҷо дамерен муроҷиат мекунен, тамоми данниҳои шуморо тафтиш карда ва ба шумо ҷавобшон мегардонанд ки оё ба номи шумо ягон нарушение ё ки ягон қарз ё ки ягон проблема ҳаст ё ин ки не. Сабр нависондай. 9 сол шид бе документум. Чӣ мешида бошад? дар ин 9 сол ки хита дастгир накарда бошанд, ба фикрам дастгирет намекунанд ва аввалан ин ки шумо дар ҳар ҷое ки қарор дорем барои манфиати худтон ва барои плюси худтон ҳамун ҳуҷҷатҳоро бикунед. Мисол патент регистратсия ҳуҷҷати зарурия, ҳамира ба худтона дастрас бикунед. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Чӣ хел виезда ҳуй кунем? Ҳаст ҳамин хел одам. Бо роҳи пул касе ки ваъдатон метиҳад, ин гап асос надорад. Виезда ба пул ҳуй карда намешавад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. Мара дар шаҳри Шолково, Подмосковье, Капитфемес дар вақти кору видварения плюс 5000 административни правонарушение зад. 15 рӯз самостоятельный въезд дод. Ман штрафа споридам. Ба омадам Тоҷикистон. Ҳамира чӣ хел фаҳмем? Бо рафта мешава Россия ё не ака? Пешакӣ раҳмат. Шуморо видварения кардагӣ бошанд агар то муҳлате ки ба охир нараса видварениятон сафар карда наметонед. Боз барои дилпурии худтон метавонед ки ба шуғли аҳолӣ муроҷиат кунед ва ҳамаша тафтиш мекунанд. Боз дар шуғли аҳолӣ корхонаи нав ҳастай, ҷои шиноснома ва раводид ки ҳамин хизматрасониҳоро доранд. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.